Алейкум, бардоро. Ду телефони пачка пачка гирифтаги, бардор. Ина телефон сарсанишон нав нав мақсад, чӣ хеле мақсад, телефоно чёткий, чёткий. Ина кадомтон мехарен, 1800 сомоне, доставка 25 шаҳр нави вилояти Хатлон, айшоти мо доставка бепуле, бардор. Ина тамошо кунед, 1800 сомони телефоно пачка пачка, любой хел телефона дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазин Акай Супоне, бардоро, биен. Бардори, Тикток, Ютубда канал дорум, дар Ютубам канал дорум. Дар Ютуб «Телефон тиҷе» ба ҳарфои тоҷикӣ бизанем, бардаро. Дар Ютуб ба ҳарфои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем, бардаро. Кадоме телефон метен, алиш мекунем, болои сум метен. Телефонои Самсунг дори, Хонор дори, Редми дори, Айфон дори, любой хел телефонро биёрен, ман қабул мекунем, болои сум тен. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор бием, бардаро, магазини Акай Супоне. Алишида ай пеш гап мезанам. Кадом дар шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кӯлоб, ай Шаҳрдуз, ай Қонсангӣ, ай Ҷалолиддин Балхӣ, ай Кӯбеш, бардоро, занг мезанен, телефон метен, болои сум метен, алишида, бардоро. Фақат магазин миен, бардоро, ба телефон гап намезанам. Бихарем, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, айшоти мо доставка бепулай. Ин Айфон овардагим, Самсунг овардагим, А10, А20, А30, А51, А52, Редми Ноут 12, А11, А12, любой хел телефонҳо ҳаст, бардоро. Ина тамошо кунед, навтон хӯра нав, ина пачка пачка, А54, А34, А14, А12, А13, Ноут 12, пачка пачка, бардоро, марҳамат. Телефон хобчаш қати рехтага, любой модел телефонро дорем. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, бардоро, марҳамат. На магазин Акай Супонай, алиш болоишум, любой корро мекунем, марҳамат. Лайкҳоро бизанем, видеои мо паҳн шава, бардора, хел бардора, нарх нави телефонҳо бохабар шава. Ина, бардоро, марҳамат.